дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар студия бо хабарҳо бо шумо ҳастам Сабрина Акрамова. Салом. Нақшаи даъват 75% иҷро шуд ки пеш саф аст. рейдҳо алайҳи таксиҳои 5 сомона. Вазир гуфт роҳе бояд ҷуст бар зарари кор набошад. боздошти Рустам Хоҷа, бародари Баҳром Азаматов, корманди баландмақоми БДАи Суғ. боздошти зани 40 сола ба гумони қатли ҳамсараш дар Исарафшан. Хатлон ба 9 давлати хориҷӣ беш аз 100 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот кард. Шаҳрдори Душанбе ронандаҳоро ба кор даъват кард. шарҳи пурраи хабарҳо. нақшаи даъват 75% иҷро шуд ки пеш саф аст. вазорати дифои Тоҷикистон аз иҷрои 46% нақшаи терамоҳии даъвати наваскарон таи 10 рӯзи аввал хабар дод. тавре аз вазорати дифоъ ба Спутник Тоҷикистон иттилоъ доданд. вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон нақшаи даъватро дар як рӯз беш аз 100% таъмин кард. манбаъ афзуд, нақшаи даъват дар вилояти Суғд то кунун 60% иҷро шудааст. иҷрои нақшаи даъват дар вилояти Хатлон 70%-ро ташкил додааст. вазорати дифоъ афзуд, дар комиссариятҳои ҳарбии ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иҷрои нақша 84% ва дар 4 навоҳии пойтахт ки дар даъватҳои солҳои қаблӣ дар ҷои пасттар меистоданд, ҳоло дар 10 рӯз 87% баробар иҷро шудааст. гуфта мешавад, то кунун аз ҳолатҳои ҷой доштани аблава касе ба ин ниҳод шикоят набурдааст. ба иттилои манбаъ, ҷалби наваскарон ба сафи артиш хуб ба роҳ монда шуда, дар назар аст нақша пеш аз муҳлат анҷом шавад. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, даъвати терамоҳии ҷавонон ба артиш 1 октябр шурӯъ гардида то ноябр идома хоҳад кард. имсол ҷавонони соли таваллудашон 1993-2002 ба хидмати ҳарбӣ мераванд. рейдҳо алайҳи таксиҳои 5 сомона. вазир гуфт роҳе бояд ҷуст бар зарари кор набошад. Азим Иброҳим, вазири нақлиёти Тоҷикистон, ба тобеинаш дастур додааст ки масъалаи ба истилоҳ таксиҳои 5 сомонаро ҳал намоянд. тибқи иттилои дафтари матбуоти вазорати нақлиёти кишвар, Азим Иброҳим дар ҷаласаи назоратӣ ба масъулин дастур додааст ки дар ҳамкорӣ бо сохторҳои дахлдори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе шумораи ин намуди нақлиёт, яъне таксиҳои 5 сомониро дар шаҳр муайян намоянд. вазир ҳамзамон ба кормандонаш гуфтааст ки роҳи ҳалли масъаларо пешниҳод намоянд ва роҳеро бояд дарёфт кард ки бар зарари кор набошад. масъулини соҳа дар робита ба ин супориш гурӯҳи корӣ аз ҳисоби кормандони вазорати нақлиёт БДА, хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт ташкил намуда, дар 4 ноҳияи шаҳри Душанбе рейдҳои муштарак ташкил ва бо ронандаҳои ин намуди нақлиёт суҳбатҳо гузарониданд. гуфта мешавад, аллакай пас аз корҳои фаҳмондадиҳӣ 6 нафар ронанда худихтиёрӣ ба ҷамъиятҳои мусофирбарии таксӣ шомил гардида тариқи шартнома фаъолият мекунанд. корҳои тарғиботиву таҳлилӣ дар ин мавзӯъ идома дорад. боздошти Рустам Хоҷа, бародари Баҳром Азаматов, корманди баландмақоми БДАи Суғ. дар пайи рӯйдоди садамаи фоҷиабори болои кӯпрук ё пули кӯҳнаи Хуҷанд, Рустам Хоҷа, бародари Баҳром Азаматов, масъули бозрасии давлатии автомобилии Суғд боздошт шудааст. манбаъ аз сохтори интизомии Суғд ба Спутник Тоҷикистон гуфтанд ки мақомоти тафтишотӣ дар пайи рӯйдоди садамаи фоҷиабор дар болои пули Сирдарёи Хуҷанд Азаматови хурдиро боздошт карданд. Рустам Азаматов рӯзи гузашта дастгир шудааст ва нисбати ӯ бо моддаҳои 212 қисми 2 вайрон кардани қоидаҳои ҳаракати роҳ ва истифодаи нақлиёт ки боиси марги инсон, расонидани зарари вазнин ба саломатӣ гаштааст ва моддаи 127 қисми 2 дар хатар монондан парвандаи ҷиноятӣ боз карда шудааст. қарор аст мурофиаи додгоҳи ӯ имрӯз дар суди шаҳри Хуҷанд доир шавад, иттилоъ дод манбаъ. Рустам Хоҷа Азаматов сокини 23 солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров аст. ӯ бародари Баҳром Азаматов масъули додани рақамҳои давлатӣ барои воситаҳои
нақлиёт дар бедиаи вилояти суғд мебошад. шаби 3 октябр тахминан соати 22:30 дар рӯи кӯпруки кӯҳнаи болои Сирдарё дар Хуҷанд садамаи фоҷиаборе рӯй дод, ки дар пайи он Акбар Ғаффорзода, корманди 32 солаи шӯъбаи кофтукобии ҷинояти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд ба ҳалокат расида, 4 нафари дигар ҷароҳат бардоштанд. тавре мақомоти вазорати корҳои дохилӣ ба расонаҳо иттилоъ доданд. ин ҳодиса бо сабаби ба самти муқобили ҳаракат баромадани мошини тамғаи Мерседес GL Jeep, ки ба Баҳром Азаматов, масъули бедиаи вилояти суғд тааллуқ дорад, рӯй додааст. бино ба гуфти мақомот ҳодиса тавре рӯй додааст, ки ронандаи мошини Мерседес бо суръати баланд ба самти муқобили ҳаракат баромада бо мошини корманди шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бархӯрдааст, ки дар натиҷа аз сабаби ҷароҳатҳои зиёд Акбар Ғаффорзода дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. баъзе аз шоҳидони ҳодиса иброз намуданд, ки суръати ҳаракати мошини кормандони бедиа суғд ба дараҷаи баланд буд, ки ба ҷуз мошини корманди шӯъбаи вазорати корҳои дохилии Хуҷанд боз 2 мошини тамғаи Мерседес ва Nexia осеб дида мусофирони дохили он ҷароҳат бардоштанд. дар пояи маълумоти бедиа дар моҳи сентябри соли 2020 дар ҳудуди роҳҳои вилояти суғд 31 садамаи роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст, ки дар натиҷаи рӯйдоди чунин ҳодисаҳои мудҳиш 19 нафар ба ҳалокат расида, 24 нафари дигар ҷароҳатҳои ҷисмонӣ бардоштанд. боздошти зани 40 сола ба гумони қатли ҳамсараш дар Истарафшан. вазорати умури дохилии Тоҷикистон як зани 40 соларо ба гумони қатли ҳамсараш боздошт кардааст. тибқи иттилои дафтари матбуотии ин ниҳод, зани 40 солаи сокини ҷамоати деҳоти қалъачаи калони шаҳри Истарафшан бо гумони содир намудани ҷинояти одамкушӣ дастгир карда шуд. ба иттилои манбаъ ном бурда санаи 12 октябри соли 2020 тахминан соатҳои 6:30 дар хонаи истиқоматиаш бо шавҳараш марди 54 сола аз сабаби муноқишаи ба миён омада ҷангу ҷанҷол карда бо табари хоҷагӣ як маротиба ба сараш задааст, афзудааст манбаъ. гуфта мешавад, дар натиҷа ҷабрдида ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. вазорати умури дохилии Тоҷикистон мегӯяд, аз рӯи ин ҳодиса тафтишот идома дорад. хатлон ба 9 давлати хориҷӣ беш аз 100 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот кард. аз вилояти Хатлон ба 9 кишвари хориҷӣ беш аз 100 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ, аз ҷумла сабзавоту мевагӣ ва полизиҳо содирот шуд. Русия, Қазоқистон, Қирғизистон, Литва, Афғонистон, Покистон, Туркия, Ироқ ва Аморати Муттаҳидаи Араб аз зумраи он кишварҳоянд, ки вилояти Хатлон беш аз 100 000 маҳсулоти кишоварзиашро ба он ҷо содирот намуд. хабар медиҳад котиботи дастгоҳи раиси ин вилоят Шарофиддин Асомиддинзода, мудири бахши намояндагии агентии содироти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Хатлон иброз доштааст, ки дурнамои содироти маҳсулоти кишоварзӣ дар вилояти Хатлон беш аз 115% иҷро гаштааст. ба гуфтаи ӯ, маҳсулоти содиргардида нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 4246 тонна бештар аст. Шарофиддин Асомиддинзода зикр намуд, ки имсол дар вилоят ҳосили фаровони пиёз ва дигар анвои сабзавоту мевагиҳо ҷамъоварӣ гардид. ба хориҷи мамлакат асосан 92867 тонна пиёз, 3723 тонна мева ва лимӯ, 2744 тонна ангур, 60 тонна полези, 60 тонна каду ва 1443 тонна дигар анвои маҳсулот содирот шудааст. шаҳрдории Душанбе ронандаҳоро ба кор даъват кард. шаҳрдории Душанбе бо нашри як эълон ронандаҳои сокини пойтахтро ба кор дар хатсайрҳои нақлиёти мусофирбар даъват кардааст. шаҳрдорӣ таъкид кардааст, ки ронандагон барои кор ба корхонаҳои коммуналии воҳиди давлатии автобус 1, автобус 2, автобус 3 ва троллейбуси шаҳри Душанбе муроҷиат кунанд. ба иттилои манбаъ, шахсони довталаб бояд дорои шаҳодатномаи ронандагии дараҷаи D ва собиқаи корӣ на камтар аз 3 сол дар автобусу троллейбусҳо бошад. шаҳрдорӣ таъкид намудааст, ки ронандагон бояд истиқоматкунандаи шаҳри Душанбе бошанд. хоҳишмандон метавонанд барои маълумот ба шӯъбаҳои кадри корхонаҳои коммуналии воҳидии давлатии автобус 1, автобус 2, автобус 3 ва троллейбуси шаҳри Душанбе муроҷиат намоянд, омадааст дар иттилоия. шаҳрдории Душанбе илова намудааст, ки довталабони